ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз дар бораи якчанд мавзӯъҳои хело муҳим барои муҳоҷирон суҳбат мекунем. Ҳатман наворо то охир тамошо кунед, чунки дар ин ҷо дар бораи якчанд мошенникҳое ки тоҷиконро фиреб мекунанд, дар ин масъала гап мезанем. Дар масъалаи саволҳои бисёри муҳоҷирон ки ба мо ҳар рӯз қариб чанд сад савол медиҳанд, ба ин саволҳо оиди патент будан ҷавоб ҳам медиҳем дар охири видео. Ва якчанд мавзӯъҳо, якчанд маслиҳатҳои хуби дига ҳам ҳаст ки барои шумо хело муфид аст. биёед дӯстони азиз, пас аз як навори кӯтоҳи мо ки барои шумо тайёр кардаам тамошо кунед, баъд мегузарем ба мавзӯъҳоямон. хуб, чӣ хеле ки дар ҷо мебинем дӯстони азиз, якчанд намуди доруҳояшонро пешкаши мо карданд ки ин бошад эпимедиум неопаста, барои ба қувват намудани мардонагӣ мебошад. мутаассифона якчанд намудҳои подделкааш гӯем дар Москва хеле зиёд шудааст ки инҳо фақат тозаашро мефурӯшанд. ин бошад сенол аст, барои дохили меъдаю рӯдаро тоза кардан аз ҳар намуди кирмуҳою паразитҳо мебошад. ин бошад ҳамон самиун ван аст ки аз Индонезия оварда мешавад ва барои иштиҳо, барои вазнгирӣ мебошад. инаш бошад мумиё ва чорнитимин дар капсула аст ки барои чи аст ака? барои шикастагӣ ё ин ки лат хӯрдан буғумдар ва барои сулфа ё ин ки хуфа задан тавсия дода мешавад. хуб, беҳтарин будааст. ин бошад ҳамон мазе аст ки ман ба шумо тавсия кардагӣ будам барои устухондард, барои миёндард, барои шамолзадагӣ, хулоса барои муҳоҷирон аст, барои дарди пойҳо, зону ҳамчунин. инаш бошад маслаи хилба аст ки қариб ҳамагон медонем барои хунукзадагии гурдаҳо, хунукзадагии бадан ва ҳамчунин простатит, яке аз бемориҳои машҳури муҳоҷирон аст. ин бошад кавсар, масла мятнаи, барои одамоне ки асабонӣ ҳастанд, беҳад фоида дорад. ва дар ин ҷо як дории дигарро мебинам, зард, тиквенное масло. ин барои чи аст ака? ин барои язва жӯлдук ё ин ки гастрит, давиши рӯдаву меъда ва ҳал кардан тавсия дода мешавад. беҳтарин будааст, инам беҳтарин. инаш бошад масла кунжутное, яъне ки равғани кунжут аст ки барои рехтани мӯи сар, барои пешгирӣ намудан аз калшавӣ ва ҳамчунин барои ҳар гуна бемориҳои пӯст хело фоидаи нағз дорад. ва ҳамчунин дар ин ҷо ду намуди равғани чорнитимин, якеаш эфиопский ва дигаре королевская дар ин ҷо ҳаст ки чӣ тавре шумо ҳаматон қариб маълумот доред. дар бораи масла чорнитимин пайғамбарамон дар ҳадисаш гуфтааст ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дардҳо қариб ки шафо медиҳад. хуб дӯстони азиз, агар шумо хайрданӣ бошед, хайрдорӣ карданӣ бошед, бе ташвиш бо боварии калон ба ҳамин рақамҳо занг занед, заказ кунед, ҳатман ба шумо ба тамоми шаҳру вилоятҳо бурда мерасонанд, ҳатто ба Тоҷикистон низ равон мекунанд. Валерий Суханов, як капитани рус ки хело як чӣ гӯям дурӯғгӯи босавод, як мошенники босавод ки дар Русия худро консули як давлати шоҳигарӣ, яъне ки остров дар намедонам острове ки вуҷуд надорад, эълон карда ва ба муҳоҷирон пешниҳод мекардааст ки биёед ман ба шумо шаҳрвандии ҳамин островро медиҳам. номи ин остров Аспий ва ин давлат давлати шоҳигарӣ будааст. Валерий бошад дар он ҷо ҳамчун дар Русия омада ҳамчун консули ҳамин давлати Аспий шуда кор мекардааст. гӯё он кас дар шаҳри Санкт Петербург қарор доштааст ва муҳоҷиронро паспорт, праваи ронандагӣ ва дигар ҳуҷҷатҳоро ба ивази 100 000 рубл медодааст. масалан праваи ронандагиаш мана ҳамин гуна будааст ки ҳоло шумо дар навор дида истодаед. ва ин права дар 200 давлати дунё фаъолият мекардааст. гӯё мешудааст ки ба ин права дар 200 давлати дунё мошин биронем. ин мошенники рус он қадар басавод аст ки ҳатто русҳоро, ҳатто пулисҳоро ҳам фиреб мекардааст ки вақте ки ҳамин шаҳрвандони Аспийро, яъне ки якчанд нафар муҳоҷирони Покистон, муҳоҷирони Узбекистон ва муҳоҷирони Тоҷикистонро ки ба фиреби ин рафтаву шиносномаи ҳамин ҷазираи шоҳигарии Аспийро харидаги буданд, ҳамонҳо вақте ки пулис онҳоро тафтиш мекард ва барои ҳайрон мешуданд ки чунин давлат вуҷуд надорад, онҳоро ба идораи пулис мебурданд. ҳамин Валерий рафта онҳоро худашро мегуфтааст ки ман консули ҳамин ҷазираи Аспий ҳастам ва онҳоро аз он ҷо халос мекардааст. ва билохира ӯ ба даст афтид. ин мошенники босавод ончунон босавод аст ки ҳатто
конституцияи ҳамон давлаташро дар ин ҷо пешниҳод кардааст, ки дар он ҷо гӯё ки озодии сухан аст, дар он ҷо медитсина бепул аст, дар он ҷо бисёр чизҳоеро навиштааст, ки вақте ки муҳоҷирон мехонданд бо як орзу ва ҳавас мехостанд ки шаҳрвандии он ҷоро бигиранд ва дар эвази 100 000 рубл ҳам шиноснома, ҳам праваи ронандагии он ҷойро хариданд. хулоса дӯстони азиз, ҳамин хел мошенникӣ, ман намедонам, вақте ки шумо номи ҳамин давлатро фаҳмидед, чӣ хел шумо нигоҳ накардед ки ҳамин давлат дар кадом минтақаи ҳамин кураи замин ҷойгир аст. ӯ дар ягон ҷо нест, умуман дар ягон ҷо вуҷуд надорад. вақте ки Валериро дар бисёри баъд пурсупос карданд, гуфтанд ки давлати худро нишон деҳ аз рӯи харита, ӯ гуфтааст ки мо бояд 1 миллион нафар шавем ва аз ягон ҷо ягон қитъаи замин мехарем бо пуле ки мана дар ивази 100 000 рубл аз муҳоҷиро ҷамъ мекунем ва аз ягон ҷо замин мехарем, давлати худро месозем, ки ин хел дар ягон ҷо ин хел намешавад. хулоса гап дар ин ҷо бисёр аст оиди ин Валери. шумо ҳушёр бошед, фиреб нахӯред, фиреб хӯрда нашавед. мисоли оне ки ҳатто шуморо фиреб мекунанд тоҷикони худамон. рости гап, дар давоми мавзӯъ биёед ман як чизро ба шумо қайд кунам. ҳамин рӯзҳо ба ман қариб ки 3-4 нафар видео мепартоянд, ё ин ки ягон расмҳо мепартоянд ки бародар ин кас моро гуфт РВП мекунем, 80 000 рубли маро гирифт, моро фиреб кард 2-3 нафарро. ё ин ки ягон видео мепартоянд ки ман ин аблаҳро бин ки моро фиреб кард, намедонам, моро гуфт ки шаҳрвандӣ гирифта метиҳам, чанд суми моро хурд, фиреб кард. як нафари дигар ба ман як видео партофт ки инро мо дар хонамон роҳ додем, телефонҳои моро дуздид, либосҳои моро дуздид, гурехт, садқаи нон намаки мо шавад, ҳаминро дар интернет парто ки то ин ки дигарон онро бубинанд ва барои чӣ ман фақат рад мекунам. вале 2 рӯз 3 рӯз нагузашта мебинам ки дигар блогер мутаассифона ӯро дар интернет дар шабакаи худ партофтаасту ҳама онро мебинанд. дӯстони азиз, он аблаҳе ки шуморо фиреб мекунад, он як нафари танҳо нест. он дар Тоҷикистон апа дорад, хоҳар дорад, баъзеҳояшон фарзанд доранд, падару модар дорад. он қавму он маҳалла пас аз оне ки шумо видеоро мепартоед, масалан агар ҳамин хел ихтиёран гӯем ки Али, агар ҳамон дурӯғгӯ Али бошад, дар ҳамон кӯча ё дар ҳамон маҳалла ҳамин хел зуд паҳн мешавад ки ҳамин видеои шумо қариб ҳама огаҳ мешаванд, ҳамон авлод ҳама зуд огаҳ мешаванд ва он хонавода куллан сархам, забон кӯтаҳ, дигар дар ягон ҷо онҳо наметавонанд ки ягон сухан бикунанд. ҳатто агар апаву хоҳарои ҳамин нафар ягон шавҳарои бад доштагӣ бошанд, вой бар ҳоли ҳамин апаву хоҳараш ки шавҳари ӯ дигар ҳар баҳонаро кофтаву шумо авлод ҳам ҳатон дурӯғгӯи дузд ҳастед. гӯё медонед як рӯзи сиёҳ ба сари ҳамон апаву хоҳарояшон оварда мерасонед шумо бародарони блогер. ва ё ин ки шояд ягон фарзандаш синфи 5-6 мехонад, медонед ки дар мактаб аҳволи он писар чӣ гуна мешавад. аз рӯи як падари беақлаш оё ба фикри шумо фарзандаш ҳам гунаҳгор аст? шояд шумо бигӯед ки падару модараш гунаҳгор аст ва сазовор аст ки ҳамин хел шармандавор шаванд бо ҳамин фарзанди тарбия кардаашон. вале фарзанди ӯ чӣ гунаҳ дорад? фарзанде ки синфи 5-6 мехонад, ё ин ки апаву хоҳараш чӣ гунаҳ дорад? вале мутаассифона бо ҳамин видеои шумо ҳамаи онҳо сархам мешаванд, ҳамаашон шармандавор мешаванд. аз ҳамин сабаб мо ҳамин хел дур нигоҳ карда, дур андеша карда рад мекунем. онҳоро хубаш худатон ёбед, хуб насиҳат кунед, намедонам, ё дигар роҳое ки ман як чунин ақида дорам ки ҳар нафаре ки гуноҳ мекунад бояд худаш ҷавоб бигӯяд, на ин ки як каси дигар ба ҷои ваё сархаму забонкӯтаҳ бишаванд. аз шумо ҳам даъват мекунам ки ҳамин хел кунед дӯстони азиз. ё ин ки ман он занҳое ки шумо корҳои ҳаром карданду онҳоро кадоме ба навор гирифтед, хуб кардед, не ки факт буд, доказателиста буд. ин наворро бояд фақат танҳо шавҳараш медид, тамом, на ин ки тамоми тоҷикон бубинанд. шояд дар ин оила ягон хоҳару ягон хоҳарои дигар ҳам ҳаст ки ҳоло ба шавҳар набаромаданд. ҳамон зане ки ҳаромӣ корҳои ҳаром кард, шояд хоҳарҳои бешавҳар доштагӣ бошад, дигар онҳо ҳеҷ вақт шавҳар намекунанд. ва ягон апаю хоҳари шавҳардор ҳам ки дошта бошад, шавҳарои онҳо низ дилҳояшон дар шубҳа меафтад ки ин хоҳараш ин гуна будааст, шояд зани ман ҳам ҳамин гуна аст ки хоҳари ҳамин аст. мефаҳмед? дурнигар бошед дӯстони азиз, аз фарзандони онҳо фикр кунед. масалан онҳо кӯдакҳои майда доранд, фарзандони онҳо бегуноҳ ҳастанд ки модарашон ҳамин хел як зани бероҳа аст.
оянда фарзандаи онҳоро ҳеҷ кас дигар намегирад. мефаҳмед ин чизро? камтар дурнигар бошед. барои 100 000 просмотр, барои лайку, барои намедонам $100 максимум шумо кор мекунед. барои $100 шумо як қавм, як маҳалла, як авлодро ба нестӣ мебаред. мефаҳмед? баъд як чанд чизои дига ҳасти хеле ҳаст, мехоҳам ба мардум бигӯям. ба наздики дар Люблино як нафари мо дар он ҷо буд, мегӯяд ки ду се муҳоҷири тоҷикро витяз аст. дар он Люблино витязо қапидан ҳуҷҷат пурсидаистанд. вақте ки онҳо камтар дуруст набудааст документҳояшон, ҳуҷҷатҳояшон, онҳоро ба идораҳои худашон бурдан. яъне ки витязо ба идораи ҳамун кабинетҳои худашон бурдан ҳамун бечора якчанд муҳоҷири тоҷикро. вай худаш ки аст витяз? вай агар тоҷикистон равем қалавур мегӯем ку, яъне ки бо дигар чӣ хел мегӯям ба ғайр аз қалавур, яъне ки посбон, вай як посбон ҳастанд. ҳамин бак одамҳои мо рафта онҳоро бароварданд. наход ки агар шумо мехоҳед давом додан гиред, ҳатто шуморо ҳамун охранникҳои Бургер Кинг ҳам дига ҳуҷҷат мепурсанд. фақат бубинед ки худаш ки аст, аз ӯ пурсед ки оё вай ҳуқуқ дорад ки аз шумо ҳуҷҷат бипурсад. якам тарак дониши ҳуқуқии худро боло кунед, якам кам китобҳоро хонед. агар ки нашуд, ақаллан ҳамин видеоҳое ки мо мекунем, видеоҳое ки баъзе ҳуқуқшиносҳо мекунанд, тамошо мекунед, ба худ чизе бигиред ва ӯро истифода бубаред. акнун саволи дигари бародарони муҳоҷир ки аз тамоми гӯшаю канори Русия ҳар рӯз дар WhatsApp ман менависанд ки бародар, ки дар комментария менависанд ки бародар, дар вилояти мо нархи патент чанд сум шуд, дар вилояти мо нархи патент чанд сум шуд. ман ҳоло ҳамаи шаҳрҳоро ки дар он ҷо нархҳои патент чанд сум шуд, ҳамаашро яъне ки списка карда мегузорам. чӣ мегӯянд, боло рафтан мегирад, шумо стоп карда нигоҳ кардан гиред шаҳри худро, дар рӯбарӯяш нархи патент ки дар соли 2019 чанд сум мешавад навишта шудааст. ҳатман нигоҳ кунед. ва як саволи асосии шуморо мехоҳам ҷавоб бигӯям ки бисёро менависанд ки ака, мо метавонем ки патенти худро 2-3 моҳашро, яъне ки моҳи феврал, март, апрелро ҳам ҳатто супорем бо нархе ки дар соли 2018 ҳаст, яъне ки бо нархи арзонтар ва дар он сол, дар он моҳҳое ки дар соли 2019 ҳаст ҳисоб мешавад ё не? ман як мисоли оддӣ меорам. ҳоло дар Москва нархи патент 4500 рубл аст. агар шумо 5 моҳа, 4 моҳа, 3 моҳа бо 4500 рубли пешакӣ пардохт кунед, шумо моҳҳои оянда, яъне ки доплатит намекунед, болои боз сум намесупоред. ҳамон 4500 шумо то моҳи феврал аст, то моҳи март аст, апрел аст, ҳисобида мешавад. дӯстони азиз, чунки мо инро барои чӣ ман зуд ҷавоб надодам, чунки ман инро аввал тасдиқ кардам, аз чанд ҷо худам ҳам пурсидам ва анакнун ҳозир ба шумо гуфта истодам. дӯстони азиз, метавонед пешакӣ 2 моҳ, 3 моҳ, 4 моҳ супоред, то ин ки аз моҳҳои баъд аз январ 5000 насупоред. мақсад амин. хоб дӯстони азиз, ҳоло ман ба шумо рӯйхати нархи патентҳоро дар соли 2019 аз ҳама шаҳру вилоятҳоро мегузорам. шумо ҳатман тамошо бикунед. ва ҳастанд баъзе аз шаҳру вилоятҳое ки ҳоло ҳам нархи аниқи худро, яъне ки пешниҳод накарданд ва онҳо то 31 декабр вақт доранд ки ҳуқуқ доранд ки нархро иваз кунанд. ва ҳар вилояте ки то 31 декабр нархи худро иваз мекунад, ман ҳатман ба шумо фаҳмонда медиҳам. хоб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам, агар навор маъқул шуда бошад ҳатман лайк гузоред, чунки агар лайкҳо зиёд шаванд, навори моро тезтар YouTube ба боло бардошта пешниҳоди мардум мекунад, зиёдтар мардум огаҳӣ пайдо мекунанд. ва ҳамчунин шумо метавонед ба ёру дӯстони худ тариқи Facebook, одноклассники, хубтараш WhatsApp, Viber, Imo ба ёру дӯстони худ равон кунед, то ин ки онҳо ҳам аз ин гуна хабарҳое ки бисёр лозим аст хабардор бошанд. хайр дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам.